Ассалому алейкум мардум. Айна дарвозаи Ромид дидасен. Дарвозаи Ромид омадем. И тараф далчи мерем. То ҷое ки соҳибмулк адрес дод, тарафи фириштӣ Санглухт мега. Хай бо айҷа бо маълум мекунем. Пакамус мерем дӯстон. Ай тараф бо далчи навортон мекунем. Видеоро дастгирӣ кунед, максимали подписатсия, лайк, поделитсия. Одамое ки ҳамин тараф хонахарен навора то охир тамошо кунем бачаҳо. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. Шидагӣ нест ки одаме гуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. Иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунем. Ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бигӯм ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебара гап мезанам. гӯш кунен, фақат аз номи Сауду ТВ Акада муроҷиат кунем бачаи азиз. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. ассалому алейкум дӯстони азиз, мардам тамошобинони канали Сауду ТВ. мо дар куҷоем? Шаҳри Ваҳдат. чӣ хеле ки ай дарвоза нишонтон додум. дарвозаи Ромид дуромадем, омадем деҳаи фириштӣ. ан ҳамин хонаро бачаҳо абзортон мекунам, тамошо кунен. қонуну қоидааш хати полни мефаҳмонам як ба як ба томи нозукиёш хона кадом ҳолат чӣ хел қадро ҳамаша хулоса нишонтон метавонед тамошо кунед. аввал ай ов сар мекунем бачаҳо азиз. ҳамин ове ки мебинем дӯстон, пештар бин. ҳамин ове ки мебинем, ин ов 24 соатае. ман намешавад ҳам барои огород, ҳам барои дӯстон хӯрдан овардагиам. ба ғайр аз ин ов дӯстон, аки ин ови канал бачаҳо, ови канал, ови тозаи мехӯрданӣ. ба ғайр аз ин ов бо ки овое ки чашма дохили хонаҳо дай ва ярам расо гирифтан сумошна мақсад гирифтагиан бояд ба имрӯз пага бигзаронанд дӯстони азиз. хулоса видеоро тамошо кунед. чӣ гуфтанем? ҳамин наворда лайк монанд, дар канал подписатсия кунед. рақамҳоям барои реклама рӯи экрани шумо мондагиай. чизе ки дорен рӯи кунед. ки омадам хушрӯка навор мекунам, дар якчанд сайтҳо реклама карда дар фурӯш мегузорем бачаҳо азиз. рақамҳои соҳибхонам рӯи экрани шумо. оиди ҳамин хона маълумотҳои пурра занг занен. омада хонаро бинен поностӣ, нархаш нархи зӯра бачаҳо. абзорро тамошо кунед. дӯстои азиз, кӯчаи мо ина кӯча, ина кӯча, ин ҳамин дарвозаи мо дӯстон нигоҳ кунед. ин дарвоза. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. ин дӯстон дарумум бачако, дарумум 6 сотиқ замин. як хона, ду хона, кухни, тагиш подвал, дегдонхона, баъд аловхона, чӣ мегӯянд, навес барои берунда истодани моло, оғил, болош, каҳ хона дӯстои азиз. хулоса ки тамошо кунед. ва ҳатто мурғхонам дорам. ин тараф нигоҳ кунед. стяжка, гирди хона полноси забор маҳкам. проекти созай дӯстои азиз. ҳавли стяжка, ина забор, дарвозаш қати. ҳама мегӯянд ов. бародаро, чизе ҳастае ман бояд шуморо бугум. просто вақти худтона нагирем барои омадан. вақти соҳибмулкам ҳамин як касби як харидор биям. мо дар натиҷа дар кор дӯстон медонед. чунки канали Сауду ТВ яке канале ҳаст ки серьёзни кор мекунад, хушро нишон метиҳад. хона дӯстон барак, кришаш односкатный, сменблок аз дарун половина, яъне ки як ряд хишт чиндагие дӯстон.
навес. Инҷа як хона меҳмонхона дӯстон. Нигоҳ кунед. Максимали дастгирӣ шава бачо, максимали. Ҳамин мара дастгирӣ кунен, ман дастгиритон мекунам, медонед? Ина меҳмонхона. Ина дӯстон, потолокш, тиреза. Ина инҷа бо у тараф бо роҳай барои хонаи диюм. Роҳай дӯстон. Лучи аиҷа нишон тиҳем, фаҳмои шумо шава. Ина бародаро. Якум меҳмонхона, доим хонаи дигари. Инҷа бо дар кардан барои хонаро маҳкам кунем. Иҷада баня. Баняи даруна. Ина дӯстон, сирани машина, пластик дар. Ина дӯстон, хонаи диюм. барои кӯдакҳо расуд гирифтагиай, мебелош, диван, телевизор. барои кухонира бо раҳ айтара нишон метем бачаҳо. ина ҳолати потолок, тирезаш. инҷа ҷой барои печкара расуд гирифтагиам азиз. Печка. ҷой кардам ки девор насӯза. Тагишам чи? Кафел. хулоса ҳамин хона дӯстон. ина дӯстон агарот ҷое ки оваста ҳама сабза. ташхали. кӯя лайк монем бачаҳо. аки ҷо тамошо кесин мора комментария кунен. ҷаш кухни бачако. ина кухни. холодильник. таги кухни дӯстон подвалай. нигоҳ кунед да. амира ки мегирем, тахтара ки мегирем, амита медурем прямо. дӯстон нигоҳ кунед. хеле калони хушро. кушод. дар инҷа чияй? чакдонхона. ҷое ки нон мепазем ку. такша стяжка кам метан. маслиҳатта туғри гир агар. тандур. инҷа чияй? ина бародаро. ягон аловия чӣ мемонем да хулоса. хулоса ҳамин ҳолат. инҷаш катак дарунда тухм мекунам. хайҷа мурғо. ина дӯстон. вақти гармида говора мебурорен, инҷа мебанден. дута мол. баъд бо чияй да инҷа? инҷа оғил болош каҳхона. тагиш стяжка барои гусолаҷой. ина дӯстон боло каҳхона прессо. ина граница дӯстои азиз. ина дӯстон хулоса ҳамин ҳолат. ин ҳамин ҳолат, ин ҳамин хона савдо мешавад. ус мерем нарха гам мезанем, навора ҷамъбаст мекунем бачаҳо. дӯстои қадрдон, абзура диден? чизе буд ҳамаша фаҳмондем. кадомитон миен ҳамин навора тамошо карден, ҳамин чиза реални нишон додем полностью. дар масъалаи нархаш 280 000 сум бо муомила. агар аз умид канали ма занг занед. Савдо ТВ фақат дар YouTube кор намекунад бачаҳо. 2 Instagram, TikTok, Telegram, Facebook, 4 YouTube канал. хулоса дӯстон, савдо дар YouTube беҳад хубай. ба меди Instagram, TikTok нашин бачаҳо. инҷа главни системаи недвижимост инҷа YouTube ай ки 80% клиент аз YouTube қабул мекунем. мо 80% аз YouTube савдо мекунем дӯстон азиз. барои ки хеле қонуну қоидааш ҳатти хеле фаҳмондан. мақсад 10-15 минут дар Instagram, TikTok ҷо намегирад. фақат 2.5-3 минут ки рилсай уҷада
фаҳмонда намешавад дӯстон. Хулоса дӯстон 280,000 бо муомила дора. Рақамҳои соҳибхона дар занг занен, бо омада бинен, оиди ҳуҷҷатош камбуд надора. Мактабшам қарибай, масҷидшам қарибай. Хай дарвозаи ромидам дидем бачаҳо азизу. Ина овуш, фақат ду намуди ов, агарод, мол, ҳол, хонаҳои тайёр, ҳамқайти баракай 280,000 арзиш дора ё не? Ҳамеша як комментария кунен. Маъқул бошад занг занен. Дар видеом якта лайк монен, дар канали мо подписатсия кунен. Канали хубай дӯстон. Зинда бошен, раҳмат ки моро шумо тамошо мекунед бачаҳо.